Bugün bana Tojikiston diyorimizda ertaga Ruzi Parcham, ya'ni bayroq bayrami ertaga shu munosabat bilan uni jamoati hammasida Yusufjon ukamiz mana bugun sponsorlik qilyapti mana shu kurashga. Allohim shu Yusufjonning umrlari uzoq bo'lsin. O'g'illari ko'p bo'lsin. Farzandlari bilan doimo qo'shma qarisi kampiri bilan nasib bo'lsa yana bunday to'ylar bilan ko'plariga sponsorlik qilsin. Umri uzoq bo'lib, topganini doim to'ylab yursin. Shu olishda bironta chekkadan bo'ldi bo'lmasdiman. Faqat qo'yilgan bekovlar nima desa shuniki halol, harom desa harom. Chekkadan bironta odam kirib meniki bo'ldi, uniki bo'ldi degan gap ekan. O'rtoqlar, mana shu yigitga bir duo beramiz. Ilohi amin. Umri uzoq bo'lsin, qo'shgani bilan qo'sha qilsin. Sher farzand, sher davlat bo'lsin. Doim topganini to'ylarga berib, siz bizlarga osh non berib yuraversin. Allohu akbar. Hay rahmat. Salomat bo'ling. Endi yosh bolalar sizlarniki o'tdi. Polvonjonlar endi yoshlarga javob. O'tiring. Hayır. Kime istek? Sherzod Bobur. Sherzod Bobur. Ikkovini ustiga 10 so'm puli bor. Tamam. Mallar tamam, yosh mallar tamam. Muhammad. Muhammad Aminjon. Ikkovini ustiga 5 so'm puli bor. Давай. Вперед. 11. tugatganing kerak, yoshlarga javob. 11dan katta, 11 tugatganing. Kamera o'lyapti-da bizda. Ey, katta katta sizlarga ham javob. Javob. Qilasan aganda. Katta katta. Tamam. Tamam. Mana pulini endi berasiz, qolgan pul shu. Abdulla polvon Yangioboddan. Sanjarbek Beshkentdan. Ustiga bir to'g'i bor. Bir ko'ylagi bor. Bir hadiyali bor. Amin. Polvonjonlar orqaga. Beshkentdan Parvez polvon ikkovining ustiga bir ko'ylak 30 so'm puli bor. Ey, ikkoviga ikkita. Şükür ey. Ikkoviga ikkita. Orada mı? Şu üstüne. Buz bu kadar. Abdülhamit Tersinizden vardı. Ve bu Abdülhamit Tersinizden. Abdülhamit Tersinizden. Ajratma, to'nni berma, chiqarib ber. Chiqarib ber maydondan. Abdülhamit Tersinizden yazın. Abdülhamit Tersinizden yazın. Ya bir sorun olsun. Ortalar bana Bahram Polvon. Bahram Polvon to'n beradi. 40 so'm pul qilyapti mana shu. 40 so'm pul qilyapti mana shu. Ko'taraman. Ko'tara. Yekavning ustiga. Herkes orada anlatır olsun. Bir joynamoz 20 so'm puli bor, amin. Pista. Olmadı boşa bir ay bak kompromis bir şey kaldı. Tovoqqa kel, tovoq yerda turibdi. Muhammad Palvon Qavadiyandan yozin. Muhammad Palvon. Ey buxgalter, Muhammad Palvon Qavadiyandan. Nurullah Qurlavatdan. Yatağının üstüne. Bir xoli bilan. Bir adiyan. Yirlik puli bor. Farid Qavadiyandan. Ural polvon Yangioboddan. Ikkovini 20 so'm puli bor, Xudo qilib bersin, Allohu akbar. Alo. Talaxon polvon keling maydonga, olishmasangiz ham bir kelib keting. Orqaga. Ha. Orqaga hamma o'tsin orqaga. Orqaga. Orqaga ket. Bitirmayapti da. Chiqarmayapti, bir. Hey, quloq sol. Çok korkulmuş. Muslik. Bo'lsin, doim topqonni to'yga bersin. Amin. Allohu akbar. Ey, mana shu Yusufjonning qasi Nuriddin boyam 50 so'm olib kelyapti. Mana shu insonga topqonni to'yga bersin. Mana chaqa sog' salomat bo'lsin. Allohu akbar. Ey o'rtoqlar, bir minutga. Musliddin polvon Karl Marksdan ekan o'rtoqlar. Shu kishiga Xudo farzand bersin, farzandi ko'p bo'lsin. Kelasi mendan dedi, xuddi shunday bir olish beray. Bir xalqdan duo qiling deyapti. Mana shu insonning kelasi katta olish bersin, bola chaqa sog' salomat bo'lsin. Xudo o'z farzand bersin, Allohu akbar. Mana shu to'y qilayotgan yigitning jiyani Umar polvon 40 so'm pul olib kelyapti. Mana shu insonni topqanda to'yga bersin. Nima niyat qilsa niyat qilsin, Allohu akbar. Yusufjonning akasining o'g'li akasi ekan o'rtoqlar, kechirasizlar. 40 so'm pul olib kelyapti. Mana shu inson ham nima niyat qilsa niyatiga yetsin. Farzandi ko'p bo'lsin, bola chaqasi sog' salomat bo'lsin. Amin. Allohu akbar. O'rtoqlar, mana shu to'y qilayotgan bolalarning bobosi Yusufbozor akam mana 50 so'm pul olib kelyapti. Mana shu inson topgan to'yga bersin. Nima niyat qilsa niyatiga yetsin. Amin. Allohu akbar. Komil polvon aktarmadan yozing. Komil aktarmadan Bahrom Beshkentdan Ikkovisi 20 so'm puli bor, Xudo qilsin. Allohu akbar. Umar polvon yozing vatandan. Hamza polvon Qavadiyandan. Ikkovimizga bir xoli grammi bor, amin. Mağfiret polvon Beshkentdan. Nurullo polvon Qiziloboddan. Ikkovining ustida chori sarkasi bor. 50 so'm puli bor, amin. Amin. Allohu akbar. Короче, гӯштин омадем, як ним соат гӯштин шид, тамом шид. Ина одамо рафте занози гӯшру гуфти гапо фикр кардем ки конфет намешавад. Ай бо қавл гӯсфанду мол гов буду. Короче, нашид гӯштин.